Audio Jungle. Agar ke граница без задержка бо мошинҳои маркаи Mazda яки Hyundai Starex бо Wi-Fi оромона бо саху саломат гузаштан хоҳед, пас сервиси маҳз барои шумост. Рейси мо ҳар рӯза аз метро Домодедово давом мегузарад. Боз аксия дорем, агар ки ду бор бо истифодаи сервиси мо аз граница гузаред, пас сеюм бораш да 50% скидкатон мекунем. Дар граница ҳам дар очередь намеистед, бе очередь медурен мебуред. Сервиси мо барои шумо ҳама гуна шароита дар роҳ пешниҳод мекунад. Пас бо мо бошед. Телефонҳо барои тамос. салом алейкум тамошобинони муҳтарам. барномаи навбатии топро пешкаши шумо мекунем. дар барномаи имрӯзаи мо топ 8 варзишгарони беҳтарин дар варзиши худ мебошанд. дар ҷои 8-ум Усейн Болт ҷойгир аст. ин варзишгари атлетикаи сабук ва давидан дар масофаи кӯтоҳ мебошад. Усейн чун як варзишгари ғайриоддӣ дар ҷаҳон аз ҳама шахси тездаванда мебошад. ишғолкунандаи ду рекорди ҷаҳонӣ дар масофаи 100 ва 200 метр низ ҳаст, ки то ҳол касе ҷои ӯро нагирифтааст. болои ин ҳама ӯ боз ягона одаме мебошад, ки дар тамоми таърих масофаи 100 метрро дар муддати 10 сония тай карда ҷои аввалро сазовор мешавад. аввалин рекорди ҷаҳонӣ ва аввалин ғолибияташро дар 9 сонияву 98 миллисония ишғол намудааст. дар ҷои ҳафтум Дональд Брэдман. варзиши крикет. агар шумо ба фаъолияти варзишии ин варзишгар назар кунед, ба ҳайрат меоед, зеро ӯ фаъолияти ғайриоддиеро гузаронидааст. дар 52 бозӣ иштирок намуда 80 партофти беҳтаринро сазовор аст. рекорди ӯро то ҳол дар варзиши крикет касе иҷро накардааст. ӯ дар ин варзиш дар сафи аввал буду мемонад. дар ҷои шашум Роҷер Федерер. варзиши теннис. сарфи назар аз он ки дар ҷаҳон дар нуқтаи варзиш мисли Рафаэл Надал, Новак Ҷокович, Пит Сампрас, Бёрн Борг бар ин варзишгарон бозӣ мекарданд, аммо Роҷер дар баробари ин варзишгарон бозӣ карда тамоман рақибонашро шикаст додааст. дар ҷаҳони теннис ба мисли ӯ касе ҳамто набуд. умуман дар фаъолияти варзишиаш дар 17 бозӣ ғолиб омадааст. барои розыгришаи мошина кардан мо да 20 спонсор дар кӯрае ва кадоме ки мехоҳад спонсор шава ба рақамҳои зерин мо да бинависа ва мо мефаҳмонемш ки чӣ хел ӯ метавонад спонсори мо бишава. Mazda 3 а якта подписчик мешава ва спонсор соҳиби як қопча подписчик. дар ҷои панҷум Муҳаммад Али. варзиши бокс. беҳтарин легендаи бокс Муҳаммад Али ягона варзишгаре буд, ки дар ин намуди варзиш мағлуб нашаванда ва беҳамто буд. таърих гувоҳ аст, ки боксерони зиёде дар ин риштаи варзиш қаҳрамон гаштаанд, аз ҷумла Ҷон Фрейзер, Ҷорҷ Форман, Майк Тайсон, вале ҳеҷ кас ва ҳеҷ вақт ҷои Муҳаммад Алиро намегиранд. дар ҷои чорум Александр Карелин. гуштин. ӯ яке аз даҳшатноктарин варзишгар дар варзиши қувваозмоӣ мебошад. қуввати аз ҳад зиёдию ва ҷуссаи даҳшатноки ӯ Александрро яке аз нотакрортарин гуштингири рӯи ҷаҳон сохт. дар тамоми фаъолияташ 3 медали тиллоиро соҳиб шуд. дар 9 мусобиқаи ҷаҳонӣ иштирок намудааст ва дар ҳамаашон ғолиб баромадааст. дар ҷои сеюм Бейб Рут. варзиши бейсбол. дар ин риштаи варзиш аз ҳама беҳтарин варзишгар мебошад. чемпиони амрико низ гаштааст. соли 1998 дар миёни 100 варзишгари бузурги сайёра ӯ ҷои аввалро соҳиб шудааст. пас аз як сол ӯро ба ҷадвали бозингарони беҳтарини аср дохил карданд. дар ҷои дуюм Майкл Ҷордан. баскетбол. гуфтан мумкин аст, ки Майкл аз ҳама машҳуртарин баскетболисти ҷаҳон дар 20 солаи охирин мебошад. дар дастаи Чикаго Буллс бозӣ карда соҳиби 6 титули байналмилалӣ гардидааст. чемпиони ҷаҳон дар солҳои 1980-1990 мебошад. 2 медали тиллоиро дар бозиҳои байналмилалӣ ва амрико сазовор гаштааст. дар ҷои якум Диего Марадона. варзиши футбол. ба ҳама маълум аст, ки футбол яке аз машҳуртарин варзиши ҷаҳон мебошад. дар топи имрӯзаи мо Марадона дар ҷои аввал меистад, зеро ӯ яке аз беҳтарин футболбози сайёра дар замони худ буд. Марадона ягона футболбози нотакроре мебошад, ки дар соли 1986 ҷоми ҷаҳониро маҳз бо меҳнат ва ҳаракати худаш, ки дар дастааш 90% масъулиятро ба дӯш гирифта буд, соҳиб гаштааст. дар тамоми бозиҳои дастааш ӯ 55%ро гирифт, ки ҳатто шоҳи футбол Пеле ба ӯ баробар нашуд, зеро Пеле дар бозиҳои дастааш 18%ро соҳиб гашт. бо ҳамин барномаи имрӯзаи мо ба итмом расид. ба канали мо обуна шавед. зангулаву лайкро низ фаромӯш накунед. агар хоҳед, ки чунин барномаҳо зиёдтар шаванд, ба ссилкаи зерин дар омада моро дастгирӣ кунед. хайр.
мастер такси барои нафароне мебошад ки дар Русия ҳастанд ва дар ҷустуҷӯи кор мебошанд. Имконият медиҳад ки соҳиби маблағи калон шаванд. Агар шумо ҳуҷҷати ронандагии тоҷикӣ ё русӣ доред, пас метавонед ба рақамҳои 849 939 78804 дар WhatsApp занг занед ва муроҷиат кунед. мастер такси ба Яндекс такси ва Сити Мобил дар ҳудуди Русия пайваст мебошад. Шароитҳои муфид дорад. 130 рубл дар як рӯз ё ин ки 3% пардохтро метавонед бо корти шахсӣ соҳиб гардед. Ҳама рӯза бе сарҳад, муфид ва бефоиз. Алоқа кунед ва соҳиби ҷойи кор шавед. Audio Jungle.